падарҷон, нигоҳи меҳрубону садои дилнишинат ҳамеша марҳами дили ман дар ин ғурбат аст. Бидон, ки барои ман беҳтаринӣ. Падар, ту тапиши қалби хонаӣ. Вақте ки ҳар субҳ ба тулӯи ишқ аз хона берун меравӣ ва бо кашиши ишқ дубора боз мегардӣ, туро ба ман ҳадия доданду ман имрӯз тамоми ҳастиамро ба ту ҳадия хоҳам кард, агар бипазирӣ. Зодрӯзат муборак, падарҷон. Падар, бишнавин ҳарфи фарзанди хеш, азизу гиромиву дилбанди хеш. Туи ҳимояе буди пайдоишам, канорат ба ноз ба осоишам. Падар, такягоҳи вуҷуди манӣ, ту сармояи ҳасту буди манӣ. Э падар, э бо дили ман ҳамнишин, э самимӣ, э ба ангуштар нигин. Э падар, э ҳамдами танҳоиям, ошнои бо ғами танҳоиям. Дар садоқат баттар аз оинаӣ, дар рафоқат бодаи бекинаӣ. Э сафеддори баланду бепадор, мебарам номи туро бо ифтихор. Падарҷони азизу меҳрубонам, як бори дигар шуморо ба рӯзи зодрӯзатон табрик гуфта. ҳамеша мехоҳам, ки дар сари мо фарзандон солиму бардам бошед ва аз номи тамоми духтарҳоят ва бачаҷонат як бори дигар табрик мегӯям. Аз номи ҳамаи оилаамон табрик мегӯям ва ба шумо умри дароз, тани сиҳат орзумандем ва ҳамеша ҷавон бимонед дар бари мо, падарҷон.